медарам. Гирья накун, фаҳмидӣ? Гирья накун. Чӣ ҳақ доред, очаҷон, ба сари бачаи ман даст мевардоред? Ҳаққи задан надоред шумо. Гир гум куни фарзандата пеши ман, гир гум куни фарзандата. Очаҷон, шумо ҳаққи задан надоред. Гир гум куни. Баромада равед аз хонаам, очаҷон. Чӣ ҳақ доред шумо даст ба болои фарзанди ман мевардоред? И сағира мегӯянд ку, сағира ба ҷое мерасаду сағира парвар не, фаҳмидӣ? Биё, бачаҷон, инҷа шин, бачаҷон. Ин духтар дигар намеомада боша. Аки сари ҳами сағира силла карда мешина, ку дига гирья карда мешина. Чор панҷта зан дар даҳаншу спарто. Бас, ҳамаш хуб мешавад. Бас, бачаҷон, бас. Бибин, одамат ба ту даст бардошт. Ҳа, бачаҷон, зиғ нашав, бачаҷон, ҳамааш мезгарад. Боз ба падарат гап назанӣ, ки бибиам омада маро лату кӯб кард. Ин гуфт, мебиём ба корхона, ҳама маҳсулотоам мебарам, куҷо шуда бошад? Акай Дилшод. Эй Худои, як илоҷ кардам дар кор, ки ин духтара зиндагиш мустаҳкам шава. Агар бо хона рава, бо дарди сари ман меша, бо проблема барои ман меша. О, худаш якта буд, вақте ки бева буд, якта буд. О, бо и ду сағираи дигаям мебара, болои сари ман мекуна, мемона. Э, ҳоз як кас бина, мега, и зана девона шуда, худаш ба худаш гап мезана. Охи, э ҳой, уф, э, куҷо шуди, духтаре? Ин духтар куҷо шуде? Мешина, шиштаку шишт, саракша дар болои сари ҳамин лоиқҷон монду, шишт дига. Майлаш, бачаҷон, ҷони оча, ҷонаки оча, шинкани ман равам, бинам, бибин, одамат рафта бошад ё не. Майлаш, бачаҷон, ҷони оча. Раҳмат, очаҷон. Хоб, хоб, бачаҷон. Як бори дигар, о ки ман ин бор бимирам, рафтиву зи баъди ту чӣ бисёр бимирам. Бои оташа би чака Брусли гирифта. Э, Брусли майдата мебурорам. Қаки мошина, вой, мошинҷони худ, и пул кати омадагиай. Ту чӣ хайрият? И очаҷон, и сағираи пулуҷ мепоя. Кума чӣ кор мекунам, намекунам? Эй, очаҷони ширинум, охи, очаи доном, охи, оҳ, медонӣ чӣ кор карданд? А, о, ча донои бади ту, охи, донои Мегӯянд ку, бади. Зиндагия аз одамои таҷрибадор меомӯзӣ, фаҳмидӣ? Ва, очаҷон, ту намешти, ма қади сағираи пулуҷ чӣ кор мекардам, е? Бовар кард? Вой, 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 бовар кард, очаҷон. Ай, бовар кард, ҳамаша бовар кард. Наомад ки ёдамад. Хай, тамом, роиш кун, ман дар ин пеш корхона ҳастам, роиш кун, ба вақттар биёяд. Хай, нағз, исуша дидем, исуша ҳал Худо ба кардем. шукре. Медонӣ чӣ? Ай, очаҷон. Ман мегӯм, ки ҳамин шӯи Брусли тия як Ча, худат медонӣ, ҳамаша чӣ кор кардан дар курай. Меша. Гапи худат, очаҷон. Бисёри бад гузаронд. Бисёри бад гузарон, фаҳмидӣ? Ё хиёл кард, ки ту бепадарӣ, барои ҳамиқа гапзаниша надидӣ? И ма ба як азобо худ ма қапидум, бовар мекунӣ? Ба як дарун и пӯсти намедонам чия кашидум, ба як азоб қапидум. Гапзаниша би, оча чӣ гуна, духтар намуна, фаҳмидӣ? Чӣ гуна буданш, очаҷон, бад мефаҳма ози. Ма ина як ҷумбонда мемонам, фаҳмидӣ? Тамом, тамом, ҳамон договори кардаги мо ҳамо ай, тамом. Майли, хуб, панот ба худо. Хуб, ака. Ма ина як ҷумбонда мемонам, фаҳмидӣ? Хуб. Гӯш кун, ту ама фақат занга интизор шав, фаҳмидӣ? Ҳамун нақшаҳо, меҳрубонӣ, бачаҷон, ширинҷон, фаҳмидӣ? Майли. Занга интизор шав. Ман рафтам, ки и сари ма қати ин бруслиҳо вайрон шуд. Майла. Майли, очаҷон, майли. Хуб, ягон вақт омада дар хонаати як пиёла чой хӯрдан нарафтам, як пиёла. Мешава рӯсоат, шочаҷон, зиқ нашавед. Хуб, ман интизорам, очаҷон, занг занед. Лӯиҷон, туфлиҳои манам онҷо. Хайр, Лӯиқ, тайёр шав, камтар пас бозор меравем барои ту ба харид кардан. Майлаш? Мардакҷон, камтар мунтазир шавед, Умарҷону Суманҷонам аз дарси иловагӣ бармегарданд, ҳама каса мерем. Умарҷону Суманҷон, ту ки модар мешудӣ, рафта сару либосашонро гирифтӣ. Бечора Лоиқҷон, ки модараш нест, ба ин ҳолу аҳвол аст. Баҳор шудааст, ман худам рафта бо дасти худам Лоиқҷон ба мехарам. Агар модари Лоиқҷон низ мебуд, ба ин ҳолат намегашт. Модарам рост мегӯянд. Кае ки бародарам ва хоҳарам аз дарси иловагӣ омада, ман ҳамроҳи онҳо меравам. Муаллимаамон гуфтанд, ки фарзанди калони оила бояд ба ҳама аҳамият диҳад. Бигзор гапи ту бошад, ҷони падар. Чизе ту мегӯӣ, барои ман қабул аст. Ту танҳо ҳис накун, ки бемодар ҳастӣ. Падарҷон. Лабай, лабай, очаҷон.